Очирави заряд и келино одам нашуда, не панҷ келин, и аҳволи хонарави, и дарави, и либосави, и чирави, и чита келини ютубер шудан. И панҷ кас рӯзи дуростшонда телефон мегзара, якш магазин ба магазин, якш ҷангал ба ҷангал, лави дарё, пухтупазу хӯрдан, яктаи дигаш боша мешина баҳона утюгкунӣ ёфтай ба ман. Келино? О, келино! Холаҷон. Аҳволи хонараби, и гудако чӣ кор кардиян, ино бошон дайдугӣ, да гаштагузор, лави дарё. Ман намедонам, панҷ келина ман барои чӣ карда бошам, дар пеши ҳамсоё шарманда. Э, саруме. Ай. Як дорои давление меёрем ҳамин рӯз ё не? Майли, ӯ келинои майда. Ҳами калонӣ куҷо дай, на овозша, на ҳичиш. Мавзӣ? Кани ҳами ҷоруб? Мавзӣ? Лаба, холаҷон. Вани ҷоруба? Ой, тоба. Ҳозир, холаҷон, мана ҳозир гуфтем. Ина, холаҷон, ҳозир як дама мешавам ҳами кори хонаям. Асабӣ нашавед. Ҳоз бо давлениятон баланд меша. Ки гунаҳгор? Келино гунаҳгор. Ки гунаҳгор? Келини калонӣ. Як ҳаёт мега, хай майли бар келино. Калонӣ гиҷошид. Мавзӣ, мавзӣ. Э, ҳамин ном шум шид уже. Магарам як гов кушуму нома алиш кунам. И чӣ гап буд? Хиёл кардам, ки авсундор мешам, дам мегирам. Ома хизмат набуд кардам. Не да, якбора хизматгор шудему и кор бисёр шуд. Ҳамаш кӯдак кардям. Кӯдако дар сари ман. Блогер шудям ба мана. Уж блогер шудай, пулоша ҷамъ мекунаю, мерава Олмон, меояд Тоҷикистон. Не, хай, ман фаҳмидам, ошиб шава. О, як ҷорубӣ намехари хонаи хуждоманада. И ҷоруба аввола бине, изолента печай. Э, тоба. Ҳамун изолентаро ман харидагим бо. Дар ҷо рост мебиёяд. Тоба. Ӯ келини дигариш боша, кор бозоравӣ. Паплини дунанг. Дунанг чӣ боша, оли ман дар ҳамин Гугл як бор бинаму дунанг чие? Паплини дунанг, дунанг. Ай, ҳамаи мода бохабара. Ҳамин мода шуд, мерава кирта мехара. Кира чиву мода чӣ? Тоба, тава як кори хонара ёд гир. Э, чӣ гӯюм дигар? Ба мегӯянд, ки келини калонӣ ганда. Ман ба ҷои хуждомантонам. Ман хуждомани дуюм ҳисоб мехӯрам. Ҳамаи хизмата буд кардам. Тоба. Ӯ келини дигарӣ боша, соф авқотпазӣ. Ҳамин продуктара меёра шӯима, даҳ када мешинам, мегда пушти девор пойдиста. Ҳамин продуктара дид, медава экран месанҷа. Медава, мебинӣ, ки влог мекунам, видео мекунам. Анде подписчикош бисёр шавад. Холаҷон, пирог пухтам, холаҷон, самса пухтам. И тане ки ма барои канал ма пухтам. Мо боши, продукта холиши бо буда бузор бира мағзӣ. Шута бугу пул кия, ки продукта тамом шид. Тоба. Ӯ келини дигариш боша, корхонаи очаравӣ. Ҳамин телефон дадад, бод ҳаво қалорӣ мекунам. Ҳаво гарм шид, якум ҳавай мефаҳмам. Медава Баҳористон дамгирӣ. Фақат барои дамгирӣ ва як офаридам. Келин кардем, ки дам гирад. Ай ҷо ҳамин ҳевари ма телефон харида ҳавайда. Тоба. Нашид. Нашид. Хеле намешавад. Манам блогер мешам. Бастай. Дигар либос утюг намекунам, холаҷон. И қаменоле ки либос утюг мекунӣ, накардам дигар. Пӯше либосои ҷинҷи ки ҷинҷа. Намепӯшам. Дигар утюг намекунам. Мепӯшам либосои ҷинҷатона, мегарде, дигар зори мавзея утюгкуниёш меше. Инам хеле мерам блогер мешам. Ана дига мебинӣ, дига мавзи дар Олмон гаштеста. Ай ҳамун Олмон саломтон мегум ба. Тамом. Э, тоба, ҳарчи гуфтум шудаме. Хаб кард хушдоман. Хай, майли. Айби хушдоман нест, айби ҳамун чол зани ҳевараш. Ай худ рафтям. Эшид баса ҳамун ҷоруби нимҷон шонқати бо рӯзум наметиям. И пол Аниса Мадина, и пола чӣ резонди ҳардут? Кочата файрод ку Саодат? Э Саодат! Ҳа мавзи? Куҷа биё. И духтарота нигоҳ намекунӣ чӣ кор кардиам пола? Мешини дига дар Ютуб. Ма полора шу. Оста? И чӣ партофтанай? Намешид ки амира як майда оста медодӣ? Тавба кардам, ҳамин шлабрара оста медодӣ, чӣ кор мекард? Қариб дар рӯ мезад. Акли хеле бад неда? То чанди хаб кардем дар болои сармон биромадӣ. Бо гапзаниша бин, забондарозиша бин. Пола кӯдакҳои ту чиркин кардан Саодат, хе пола пӯша. Ҳо, кӯдакҳои ман чиркин кардан пола. Кӯдакҳои ту не. Кӯдакҳои ман кӯдак, кӯдакҳои ту фаришта. Худаш соҳиби чор кӯдак, бо забонаш дароз мара бо мега ки хе пола буша кӯдакҳо чиркин кардан. Гапзаниша бин. Охи наметавона барава қати келинои майдаҳакӣ гап зана. Ай келинои майдаҳакӣ метарсад. Келинои майдаҳакӣ алло бичашмча гирифтагиянд. Агар не пола ҳамун кӯдакони дигар келино чиркин мекунанд, ба дастои пури авқотшон қати раҳ мегарданд чорғова, ҳамаро ҳамоҳо чиркин мекунанд. Не ки не, Саодат бояд пола буша кард. Кӯдакҳои Саодат чиркин карданд. Ӯ келинои майдаҳакиш бошанд, дастшона дар кор намезанам то кӯдакша нигоҳ накунӣ. Э чун дар вақтиш келини майдаҳак будам, ҳам кори бори хонаро успед мекардам, ҳам гову мола, ҳам кори саҳрора, ҳам кӯдакома нигоҳ мекардам, ҳам дар хизмати хисру хуштоман. Ин келино ҳози то кӯдакша нигоҳ накунӣ намехеза, як кор намекуна. Кӯдакта мегӯ дар замин монхе ақафо як корша агиҷон, дилаш намешава ки кӯдакша дар замин бимона. Э дар вақтиш хуш сода будам. Кӯдакҳоро дар замин парто, дар мобайни ҳавлӣ як шолча дар партову кӯдакҳо дар бимона, бозӣ кунен, бира ақафои говмол, ақафои говҷӯшиша. Э и келинои ҳозӣ бояд намона кӯдака дар замин. Э хуш сода будам дар вақтиш. Агар не намегирӣ говарара кӯдаки хафа биҷунбониву бона бикобӣ ки кӯдакам гиря дора. Бо гапзаниша бин, забондарозишона бин. Саодат шаҳр ба шаҳр мегардаму Олмона гашт хурд. Ҳо, ман Олмона гаштум хурдум, шумо монде. Бо мега ҷангал меравам. Охи ҷангал нарам, ку шумо ҷангал бирем? Ҷангал ман мерам, ҳезим меёрум ба шумора. Ки шумо бигирен дар дегдун алов кунену, нон кунену, дар учоқ алов кунен, светҳо ҳар рӯз мебаранд. Дар плита намешава авқот карда. Магарам бирам ҳезим ҷамъ кунам. Не ки не. Дар назарашон ман дунёра хӯрдам. Тавба. Уф, хайрат ки тамом кардум полшакира. Анаки либосшӯӣ мондагиай. Не ки ҳамин қа нигоҳ мекунам, ягонташ либосҳои мо нестай. Ман чӣ ба мешуштам? Бушува худаш либосҳои кӯдакоша. Нилюфар! Ай Нилюфар! О ишфарудро лабай Саодат. Ма либосҳоро бигӣ бушу. Инҷа ҳамаш либосҳои кӯдакои туай. Майлиш охи, майлиш, мешум ҳамин либосҳоя. Иқа ғурғур накун. Биё, те тағораи мада. Бихаб. Ҳамин ки либос ҷамъ шуд, даврам Нилюфар, Нилюфар. Тоба. Хайрият ҳамин мошинаи либосшӯиам буда. Агар не ай саҳар то шаба фақат либосҳои зани ҳевара шӯши. Як тағора либосам шишта шуде. Ҳар рӯз ҳамин либос алишкунӣ, ҳар рӯз ҳамин либосшӯӣ. Хай, охи маку ман кӯдаки майда дорум. Шумо чӣ? Хуштома нагӯ, хуштома намегӯ ки холаҷон, як дам ҳамин набираҳотонам нигоҳ кунед, ман ҳамин коракҳои хонара кунам охи? Не. Мегам ман шумо да нянка ҳаминҷа? Ана. Ин занои ҳевара гӯ, чорта зани ҳевар ҳастанд. Якташ ба гирди тоб намехӯра, намегӯд ки чо кадести, ба чӣ корӣ, не. Ина мавзӣ. Мағзӣ мегум, хай, кӯдакош калон калонанд, кам кам мо да ёрдам тия. Не, ҳами саҳар саҳар агар худша то фасон накуна, ай хонаш берун намеброяд. Ҳар рӯз як киртаи нав, як румолаки нав, бо ҳама чизаш под цвет, то носки, тапочкаш под цвет. Ам хеле, хай, мегум, хай, ами Саодат хеле неста, хе фасончау хеле вай неста. Некем Саодат ина ҳозир ами полоя нимкола нимкола шушт, тағораи овармада дод, хест, рафт, кӯдакоша гирифта. Куҷо мери? Центри шаҳр тамошо. Як рӯз центри шаҳр, як рӯз ҷангал, ҳар рӯз гашту гаштӣ. Мегум, эх, худо, дар дилиш намесада боша иққа ҳар рӯз гаштан. Некем ҳами Рухшона ҳар рӯз хона дай. Ваям ҳами фасончаю фасончаи ба мазахрак, вале ҳавай вай ҳар рӯз ҳамон ошхона дай. Ҳами дари ошхоная мекушоӣ: «Э, дара пуше, ман кор кардестам, ҳоли авқот тайёр нестай, дара пуше, мара халал нарасоне, ман видео кардестам». Саҳар кати фасон мекунаву ошхона мера, якум холодильника мекушоя, мебина, кани чи ҳаст, чи неста, чизи бамазза ҳастай гуфта. Адолата ку саҳарӣ намеёбӣ. Айхона мебурои, Адолат кани нест, куҷодай? Бозор рафтай. Ҳар рӯз бозорравӣ, ҳама ҷора медонам, дар куҷо чӣ мефурӯшад, чанд сумай, куҷода арзонай, куҷода қиматай. Анам хеле ҳами сеткаша ӯ рӯз дод, гуфт, ки ҳами сетка ма шуни гуфта. Охир гуфтум, ҳами сеткаи нахош шӯи, и хеле сеткаи хонаи очамда мо мепартофтем устуда. Адолат, о Адолат! Як минут исто, надидасти, кор кардастам. Ҷа биё ку, ман ина сетката шуштам, қоқ шуд, хеяку бозора. Ҳозир меравам. Бозор ки рафтӣ, бо тез гард биё, то бозор маҳкам шуданаша нагарди. Бо ма ина. Те пакета тобам нав дидем, ки келини майда келини калона кор мефармондай. Бура, бачаҷон, бура пеш бобот, бурата бозӣ ку, ма бурам бозор, дарав биём. Кори одама хичон зиёд мекунанд, бо гап мезананд. И келинои современный мо, инами калониш, калонӣ хича фасон мекуна, ранги арӯсакҳои чилрӯза тилловориро кашол мекуна, хича хушрӯ мекуна, меброя, латтачара мегира, отюг када мешина. Дигарош ку бо айда гузарондагия. Ин майдакира бин, фармонтиша ду кора карда, гапзаниша бинед. Ҳамин современниҳо ягонташ тахти арӯсӣ овардагӣ нестанд. Баъд ки хеш таворшон меҳмонӣ омад, медаванд, меоянд, тахти мара чапа мекунанд, ҷога мепартоянд. Саҳар ки меҳмоншон рафт, инами курпачаҳоро ҷамъ мекунанд, меоранд, айдаани дари хонаи ма дангала мекунану мехезанд, меранд хонаи хичон. Баъд гапа ман мешнавам. Ина ози ҷамъ бикунам тезтарак, бирам бозор, ки офтоб нашава. Инами як соат ши дар инами автобус шиштама, не ки ҳамон автобус намеояд, ки бишинам, то бозора бирам. Ина занои ҳевари ма дар таи кондитсионер мечинану ғайбати мара сар мекунанд, мегӯянд: «Бозор тамошо карда меравӣ, тамошо карда меоӣ». Бовар кунед, агар гуфтан гуфтан, ҳар рӯз корвон мери гуфта гуфтан, корвон маҳкам шид. Ҳамин корвон 20 сол буд кор карда иста буд, маҳкам набуд. Ай рӯзе ки ман рафтам, ё сар кардан ғайбата, корвон ина 2 моҳ шидай маҳкам, ай ҳой намешава. Э, намедонам, ҳамин одами ба ақл ки бошед, анами бозорравиро ба гардан нагиред. Азоб кашида мере, меоед, бо гапа мешнавед. Ана ман бозор омадам, майда чайда бояд бихарам. Дар ҳамин микрофони бозор гуфтаистиян, ки бозорро бисёр нагарде, берун набироед. Ман боша ҷонма дар хатар монда, омадам иҷа продукта харӣ. Ина ози картошка, пиёза мебарам, боз сар меша. Иш мега майдаша харидӣ, иш мега калонша харидӣ, як дигаш мега, ки қиматша харидӣ. Ман нафаҳмидам да ҳамин занои ҳевара. Ин плитаи чиркаша бина, не якта зани ҳевар ҳамин плитаҳои тоза намекунад. Аз саҳар медарам кухни, то бега завтракошона тайёр кун, хӯроки нисфи рӯзошона тайёр кун. Ой, дилом базад аст. Ман чӣ блогер шуда, акбало мондам. Як кас якта на плита тоза мекунад, на посуда мешояд. Зани ҳеваро якташ бошад фасони худаш, ки бандуёмаш бошад олмонгардӣ. Ин Адолат куҷо шуд? Бояд картошкаи пиёз меовард. Ман хӯроки нисфирӯзӣ тайёр карданам дар кор, соат уже 12 шудост. Рухшона, о Рухшона, куҷо шидӣ? Ина то дари хонаро овардам, пакетора як таш айдани треза нигоҳ накард, ки биёя ёрдамам куна. Ақаллан гудакошона равон накардане, рӯзи дароз дар Ютуб шиштагӣ. Ҳами Адолат овардан ба оварди ку продуктиҳоя. А чӣ ба лаби дарба мемонӣ? Даро дар кухни мон. Тавба, қариб ҳамара кушти, Адолада. Гуруснагӣ, соат 12 шуд. Тез хӯрока сар кунам, ки бевақт шуд. Ана ин зани ҳеварои ман ёфтам, келни повариха ошона. А як зани ҳевар чорто дорам, якташ наздик намешавад. Ин мавзӣ бошад, аз саҳар мехезад, фасоншавӣ, якта ҷӯроба мехапад, аз саҳар то бегаҳ меравад, ҷои тозаям мегирад, меравад. Келини хурдӣ бошад чӣ? Ҳасбу кори вай оинабинӣ, пудракунӣ, либосшӯӣ, либосҳои тозаам мегирад, стиральный ба метихонад. Тавба, биё ёрдам те. А ин келини олмонӣ бошад чӣ? Касбу кори вай полшӯӣ, пола мешуд, поли тозае мегирад, аз нав мешуд. Ин Адолат ку продуктҳоро оварда ку, тамом, хоб мера то бегаҳ. Мурдам ин гармӣ ба е. Дилом бам задааст. Агар 10 сол ма дод занам, дар ин хона як кас ҳей намега, як кас ҳо намега. Зиндаи мурдаи ҳаму ҷорубам хапидастод. Монда шудам ай ҳамин зиндагӣ, ҳамин хона, ай ҳамин дар. Кай шумо ҳамин коротона ба порядка мекунед? Кай ҳамун Ютуба бас мекунед? Одам як соат Ютуб меброяд, медрояд 2 соат. Ҳамин блогеро як кори хонашона намекарда бошанд, дар фикрим ҳаштаи даҳтаи кӯдак доранд, ҳама кори хонашон кардагӣ, хушрӯ. Шумо ҷое ки хонатон дар авқот мекунед, ҳамҷара тоза мекунед, ҷое ки бозор меред, ҷои хушрӯ съёмка мекунед, хонаотона дида намешавад. Тамбало як бор бозор бура, ду бор бозор бура. Оға, ҳама бозорро нишон доди, дидем на. Ба мара коктейл кунира ёд дода. Чо мекунем мо коктейлитра? Чоя хунук кун, холодильник мон, чой кабуд даиҷа тайёр неста, ки бихӯре. Ананас коктейл ишку тамоман продукт айрастай инамон. Самый вкусный пирог, 2 минуты будет готово. Намега ки ҷай ҷо пулаи қадар продукта мехара, як рӯза се видео, се видео. Фаҳмидем, 500 000 подписчик кардӣ. Аз средства харира намедонам, средстваи газшӯва куҷо мешавад, дастаи келина ойнашӯва куҷо мешавад. Рӯзи дроз газу плита бишӯва ба мара. Не, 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 намедонам, занако, ягон кас хели келино худо нишона тиҳад келино. Мардум. Холаҷон, биёед, хӯроки дӯстдоштаи шумоя пухтам. Гиред, ҳозир чои гарм мерезам. Ана, гире, холаҷон, гире. Мешудааст ку, равен, аки гудак шудааст, ана ҷамъ гир кунед. Майнам хароб шуда овозошон.